санаи 2 июн барои хонандагони синфи якум соли хониш ба охир расид. онҳо аз санаи 3 июн ба таътили тобистона хоҳанд баромад. барои хонандагони синфҳои 2 11 бошад, таҳсил то санаи 7 июн идома мекунад. дар ин бора фармоиши вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон ба имзо расидааст. бояд қайд намуд ки аз ин пеш вазорат иттилоъ дода буд ки соли хониши 2020-2021 то санаи 14 июни соли равон идома мекард. акнун бошад санаи 7 июн дар тамоми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ соли хониш ба охир мерасад. занги камолот оғоз меёбад соати 7:30 соати 8 давом мекунад. фармоиш хонда мешавад ва соати 8 вақте ки занг зада мешавад, тибқи ҷадвали дарсӣ ҳамаи хонандагон ба синфҳо ворид шуда аз рӯи ҷадвали дарсӣ дарс мешавад. ҳеҷ хел чорабиниҳо, шабнишиниҳо умуман манъ аст. тағйирот дар рӯзҳои баргузории аттестатсия аз синф ба синфгузаронӣ ва хатм низ ҷорӣ шуд. аттестатсия дар мактабҳо аз санаи 8 июн оғоз гардида то санаи 19 июн идома мекунад. тибқи талаботи пешина бошад, аттестатсияи хатм то санаи 21 июн идома мекард. айни замон дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Хуҷанд омодагӣ баҳри гузаронидани аттестатсия аз синф ба синфгузаронӣ ва хатм идома дорад. синфҳои хатми нӯ аз 5 фан аттестация месупуранд, синфҳои 11 аз 6 фан аттестация хат месупуранд, синфҳои 4-у 8 аттестация гузариш аз 2 фан, синфҳои 10 аз 3 фан аттестация месупуранд. аттестация ҳам хаттӣ мешавад ва ҳам даҳонӣ шифоӣ мешавад. соли равон дар мактабҳои шаҳри Хуҷанд 7002 нафар хатмкунандагон ба қайд гирифта шуданд. аз ин шумора 2731 нафарашон хатмкунандагони синфҳои 11 мебошанд. бояд қайд намуд ки соли хониши 2019-2020 бинобар паҳн гардидани бемории COVID-19 хатмкунандагон бидуни супоридани аттестатсия соҳиби шаҳодатномаи хатм гардида буданд. гузориши Уғлои Раҷаб ва Субҳон Одилҷонов барои барномаи иттилоотии имрӯз.